Дар кор набудам ко, хиёл мекунам, бисёр хушрӯш кардем. Моҳираҷон дар Туркия буд, зулфаш пари турк буд, и турк зулфоша бофтак, сӯи Тоҷикистон партофтак. Тоҷикои мо Моҳираро қапиданд, дар кабинет дароварданд. Ина афти Моҳираҷон бинеде, бародарон, и чиста шери химай, худо бигираш. На, ака, хати Фарух ЗАГС карда будан, чала пала ҳамдигарӣ шуда, зеби ҳамдигариш доштан ами лесбиянко. Салому алейкум, бародарои азиз! Бо шумо ҳаст Ҳоҷи Маъруф, блогери шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки аз соли 2020 то ин ҷониб касалиёро лечение кардагам. Боз ба ҳамин бародари аз як савол додем, як саволи оддӣ. Бисёриёт мешиносем, медонем, бародар аз соли 2020 фақат ҳамин чизе ки несправедливо буд, то 2023 охир шад, 23 24 ман надидам. Мақсад, дар сайти ҳамин бародар, мақсад, чӣ несправедливости медид? Мисол, ӯ ҳофиза, шоира, гуфти гапҳо, намедонам, духтира, чӣ корае буд, ҳамин мардак дар бораш гап мезад, вақте хатоша медид. Боз ман ҳамин акара савол додам, ки сабаб дар чие, ки ти нами як сол, 2 сол шид, мисоли гап намекунӣ ҳамин чизора? Мисол, фақат меям, ду се девонара гирифта, мисол, видео мекунӣ ҳавоёра, тамом. Одамое ҳастанд, ки дар публика диган, дар зиндагӣ диган, ӯро гап намезанӣ. Сабаб дар чие, ки мисол ҳамин савола додем? Оз гуфт, ки видеоро гирон кун, ман ҷавоб медиҳам. Ина, бародар, видео гирона, метавонӣ, ки бинандагон медода ҷавоб диҳӣ. Салому алейкум! Саволи зур додӣ, Маъруф. Но баъзе ҳолатҳое мешавад, ки мисол медонам, мебинам, рафиқи химай мероя, ҳамин хел ҳамин ситуация. Баъзе ҳолатҳода гуфта наметавонам, ин айрӯи номардия медонам ира, на ки худ медонӣ, ки ман мардбачаям, мегумуш сразу, ки бародаратам хеле кор кардӣ. А баъзеҳош, Маъруфҷон, сумдора, охи, бародар, сум метарсам, ки мисол зиндагим да чӣ хела оянда, хонагиам чӣ нашад. А так, ба худои қасамои сари поки худам бошад, ки дар ин ғарибӣ безор шудагим ай худам. А так мебинӣ несправедливость чӣ хел бисёр? Мебинем, мебинем, па дар публика мара насиҳат мекунам, мегӯм, отам боша. Охо, мебинам, ҳаёт мисол туғрӣ намегирад. Ҳамин хотир мо сигари камбағалак дар инам ҷо мегардем. Чӣ дар корем шуд? Мардак дора мета, мебинӣ, пага Маъруф аз панҷара дори нигоҳ бода, то чашмани сиёҳ мешавад. Чаро, агар ҳамин корро агар кунӣ, хиёл мекунам, як хонат бетанака панҷарадор. Ман дар хона натавам, ман на инвалидим, на шавам, на камбағалам. Хонаи панҷарадор. Мара единствен дастгирӣ кунад, ки дастгирӣ кунад? Ҳамон одамое ки хел правильный ан. Вақте ки ман як долбоёб ба як гап мегӯм, аре, решагӣ занг мезана, гап мезана. Охи, ин иш туғрӣ намегирад. Ман да боша, дар пишти ман ака ҳаста, бо даниши боша, бузург боша, зинда бошӣ. Мегӯм, ки пагоҳ ягон видеои нав бифурем, ягон чӣ гап занем, назанем, чӣ фикр дорем?